кунанд. баъд ман ҳамин қадар вақте ки новичок будам ҳамин листовка тақсим мекардам, у қадар кор пеш намерафта, наметонистам одаморо ҷалб карда. ба апаи Чимноза як савол додам, гуфтам ки апаҷон, шумо ҳамин сирри муваффақ шидантонда чияй? барои чӣ шумо ҳамин берун мерен, любой одам гап мезанед ва ё шуморо қабул мекунанд ва биён аъзо мешаванд. ман ҳамин хел кунҷкор будам, да мехостам ки ҳар як кас фаҳмон ки вай чӣ кор кардааст, кадом методро истифода бурдааст ки пешравӣ кардааст. баъдан апаи Чимноз мада як сухани хуб гуфт ки то ҳозир ай фикрам намеравад. апаи Чимноз гуфт ки медони Фирӯз бачам, ман пеш аём ки берун мерам, пеш аём ки одаморо даъват кардана сар мекунам, аввал ман дар хона дуо мекунам. ман тарафи худованд дуо мекунам ки э худоҷон, ҳозир ман берун рафтистам ба мақсади, ба нияти он ки ман одаморо даъват кунам. нияти ман ҳамие ки худованд мара сабаб ки зиндагии ҳамин одамо ба ивази даъват кардани ман иваз шавад. ва э худоҷон, ҳозир ман берун мерам, одаморо даъват мекунам, танҳо дар пеши роҳи ман ҳамон одамоеро биёр ки ваё дар ҳақиқат ниёз доранд ки зиндагишонро иваз кунанд. и ҳамин ҳолатда уже состояни ман тамоман дига хел шид. аммо ҳамин сразу мехезем берун мебурем, ягон пехмона тайёр накарда. аввал ҳамин хел буда ки аввал одам бояд ки внутрини худша тайёр кунад, аз худованд бихоҳад ки ҳамон одамои лозимиро тиҳад, баъдан аз пай кор шавад. ва боз як қиссаи дига аз апаи Самира, яке аз лидерони беҳтарини проект мехоҳам гап занам. апаи Самира вақте ки дар як ҷамъомат будиянд, дар як мероприятияи калон будиянд ва дидиянд ки ҷаба одаморо аз саҳна бировардестанд, табрик кардестанд, ҳамин хел тӯҳфа додестану пул гирифтестану чек гирифтестанд. апаи Самира ҳам сахт ҳамин хел хоҳиш пайдо карда ки марам пешравӣ кунам. баъд омада пеши наставникмон акай Алишер савол дода, гуфта ки акай Алишер, ман мехоҳам ки команда кардана сар кунам, ман мехоҳам ки пешравӣ кунам, ҳамин хел ҳамин одамо саҳна бубудам, ман айкиҷо одам биёвам, мара ёд тиҳен. баъд акай Алишер як сухани хуб гуфта ки апаи Самира, ҳамин мо шуморо айкиҷо ёфтем ку шуморо метавонед ки ҳамин хел одаморо биёбед. барои ҳамин қадр ҳамин чӣ хеле ки шуморо наставникотон аз куҷое пайдо карданд, дӯстони азиз, ман мехоҳам барои шумо гап занам ки ҳамин хел шахсиятое ки моро наставникомон пайдо карданд аз куҷое, ҳамин хел шахсиятое ки ба ҳамин ширкат, ба ҳамин имкониятҳои ширкат ниёз доранд, дар Тоҷикистон ҳазорҳо не, сад ҳазорҳо не, миллион одамай. муҳим мо ниятмона негирему аз пайи кор шем. даст ба кору дил ба ёр, ёр кист парвардигор меган. ҳамин вақте ки мо ниятмона пок гирифтем ва ҳамин хел ният қати беру биромадем, ё ки дар социални се чиштем, ё одам даъват кардана сар кардем, ё қати кор командамо кор кардана сар кардем, худованд мегӯяд ки мода шумо чӣ хели пӯст доред, мисол сиёҳпӯстед, сабзинапӯстед, сафедпӯстед, кадом забон доред, англичанен, русен, узбекен, қирғизен, қазоқен, тоҷикен, мода фарқ надорад. и мода шумо чӣ гап мезанед фарқ надорад. мода муҳим аст дили шумо, нияти шумо. ва дар ин бизнесам муҳим аст ки мо шумо ба кадом дил, ба кадом ният ҳамин бизнеса сар кардагимо пешравӣ мекунем. ва ман мехоҳам шумода гап занам ки агар танҳо нияти шумо иваз кардани зиндагии худтон бошад, уви шумо дар ин бизнес пешравӣ карда наметавонед. барои чӣ? барои он ки зиндагии шумо дар ин бизнес иваз шавад, аввалин дараҷа шумо бояд ки сабаби ивазшавии зиндагии даҳҳо нафар шед. ана ҳамин хиял. аввалин дараҷа шумо бояд ки дигаронро ёрдам кунед то ин ки ба ё зиндагишон иваз шавад, баъд шумо метавонед ки зиндагитонда як хубию як дигаргуниро биёред. ва боз як сухани хуб гуфтагӣ аст дар ҳамин Қуръони Карим ки человек в этой жизни получит то, к чему он стремится, меган. одам дар ин зиндагӣ чизеро ба даст мебиёрад ки ба сӯи ҳавае ҳаракат кардесай. шумо ба сӯи чизе ки ҳаракат кардесен, ҳамон чиза хоҳӣ нахоҳед як рӯз ба даст мебиёред. И дар охир мехоҳам як чиза гап занам ки вақт тамом шид. Аллах помогает не тем, кто нуждается, а тем, кто заслуживает.